Ассалому алайкум, дӯстони меҳрубон, подписчикои канали ман. Умедворам, ки ҳама каса хуб ҳастен. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Подписчикои наве, ки ба канали ман подписатсия кардестен, шумо ҳам хушомаден, дӯстони меҳрубон. Иҷода боша, дӯстони азизам, як дона бисквит, 3 намуд трайфл тайёр кардагиём. Марҳамат, тамошо кунед. Беҳтарин трайфло тайёр кардагиёмда, дӯстони меҳрубон, ҳамин рецепти ма кардагӣ кунед, пушаймон намешавен. Маҳсулоти хамири бисквит боша: 6 дона тухмай, 8 қошуқ шакар, 2 қошуқ сметана дар кораи, 50 грамм рӯғани алейна, 10 қошуқ орд дар кораи, 1 пачка разрыхлитель дар кораю, баъд 3 қошуқ какао дар кораи. Барои начинка, барои қабатош боша: банан, клубник, киви, шоколадни паста дар кораи. Иҷода боша, ҳам 6 дона тухма мешиканем, сафедиша дар косаи калон меандозему, зардиша боша отдельно мегирем. Иҷода ба сафеди тухма камтарак намаку шакар лат мезанем, камтар пена ки кард, баъд зарди тухма якҷоя мекунему, айболош мерезем. Баъд духтаро дар тухм боша сафедиша ман намак меандозам. Дар влогом ядута нависиянд, ки барои чӣ шумо намак меандозед. Апаҷону хоҳарҷоно ҳам савоб шай, барое ки ҳар як хӯроке ки мо мепазем, бояд намак андозем. Ин насиҳат боша, ай очаҷон монай, ҳама вақт бояд дар чизе ки мепазем камтарак намак андохтан дар корай. Ҳам духтаро вақте ки сафеди тухма намак андохта ки заден, пенаш хушрӯ мебиёда. Бовар кунед, якта ҳамин динанги рӯза влоги мондагимда якта навистае, ки апаҷону хоҳарҷоно бо смайли ки ханда мондай. Апаҷону хоҳарҷоно гуфтандам, дига вай мешамда метарсам, мақсад ки чида ко апаҷону хоҳарҷон гуфтан ин гуноҳайми. Вақте ки мо мисол ҳамин дар раҳурӯ ягон каса мебинем, ҳей гуфта ё ки эза нагуфта намегем, ки мақсад ягон саволай ҷавоб дошта бошем, мақсад мегем ки хай апаҷон ё ки хоҳарҷон. Ман намедонам ӯ ба кадом мақсад навистагиаш, шумо бигӯед ки мақсад апаҷону хоҳарҷоно гуфтан, мақсад инами ман мегӯм апаҷону хоҳарҷон ин гуноҳай ё ки гапи хандоварие, ки апаҷону хоҳарҷони ман гуфтанда механданд. Мақсад ки ягон гапи ганда боша, ягон гапи нитоб боша, шумо дар комментария нависен апаҷоно. Иҷода чӣ хеле ки диден, духтарҷони ма боша мада ёрдам метиҳад чӣ пухтупазе ки кунам дар бармаи духтаро. Баъд комментариҳое ки беҳтарини нависен дар влоги охир барои духтарҷоно. Ҳазор раҳмати калон, апаҷону хоҳарҷоно, ай ҳамаи шумо миннатдорам, ҳаматонро дӯстак медорам. Беҳтаринен шумо барои ман, бовар кунед. Ман боша айдари хонаам намебурам. Ина мақсад яхе занако берунда мешинанд, гап мезананд, чӣ хелай? Ман намебурам берун. Инами кори хонама мекунам, хай устодорум, мақсад хӯроки устора мекунам. Вақтои бекоримда мешинам, ягон чӣ пухтупаз мекунам, навор мекунам, мақсад баҳри шумо пешкаш мекунам. Инамида бовар кунед, асаби ман ором меша. Хиёл мекунам, ҳамин пухтупазое ки ман мемонам, ин ягон гуноҳ нестай духтаро. Барои як кас мемонам, ки мақсад як чӣ ёд гиранд. Барои ҳама духтарако як чӣ омӯзану барои мо раҳмат гӯянд. Дар ҳама влогом мегӯм, ки ман ягон рецепти паноҳӣ надорам. Чизе ки ҳаста ман барои шумо пешкаш мекунам, ки шумо ёд гирен, барои мо раҳмат фиристену мақсад просмотри видеои манам нақш шавад. Дар видеои мо лайк, комментария монед духтаро. Чӣ хеле ки дидед духтаро, баъди тухму шакар боша, баъд камтар дига миксеркати мезанаму, баъд миксера мекушем, барое ки пенаш кам нашавад. Ба лопатка кати истифода мебарем, чизе ки меандозем: рӯған, сметана, мақсад андохтагӣ, бинед иҷода орд, какао, разрыхлитель, ҳамаша хушрӯ карда ба лопатка мекӯбем, ки ҳамин пенаи кардагиш паст нашавад. Бисквит тарзи тайёркуниш беҳад нозукай духтаро. Вақте ки ҳамин тайёр кардем, пухтанда, мақсад эҳтиёт карда пухтан дар корай. Бисквита ки тайёр ки кардем, дар лист рехтем. Баъди рехтан боша, дар дараҷаи 150 градус ним соат мемонем. Мақсад дари духовкае кушода намебинем, ки вақти бисквит ки дам ки кард, вақте мекушоем, шамол мераса, паст меша. Ҳамин нозукиҳои бисквита фаҳмидантон беҳтареда духтаро. Ба якта хоҳарҷоне ки барои блендер гап задагиен, гуфтагиен, ки апаҷон блендертона нишон дие. Хоҳарҷон насиб ин аворумда, аёдум набурое, блендера нишон метиҳам чандта насадка дора, барои чӣ истифода бурда мешава хоҳарҷон. Ҳоз якон мақсад влогум ки дар рӯзтар ки буд, влогум хеле дроз шудагиай, ай ҳамин сабаб натонистам нишон дода. Навори оянда иншоаллоҳ нишон метиҳам хоҳарҷон. Инаҷа чӣ хеле ки дидем, бисквити ман тайёр шуд, дар листи духовка мерезам. Листи духовкаи ман боша калонай, размери калонай духтаро. Барои ҳамин бисквит мебинед тунукак рехтам, тунукак шуда.
мақсад агар формочкада боша бисёр меша. Агар ёки 8 тухма ёки 10 тухма кунӣ бисёр меша. Ман худам хай камтара кадагим, не ки ама хелам хушрӯ падиём додагиай. Баъд духтаро вақте ки дар лист мерезен 160 градуста листи духовкара пазен. Формочкара боша вай дер мепаза мақсад вая 150 градус монда пухтан дар кора. Вай тинакаки ҳастай, тинакай дер мепаза. Барои ҳамин градуси вая мақсад ҳамун ним соат дам мемонему 150 дам мемонем мепазем. Ай сабаби ки вай тинакая духтаро. Ира боша 160 монда пухтан мегирем листи духовкара. дӯстони меҳрубони ман, иҷода боша ширкати туркӣ Эрсага пешкаштон кардестам. Беҳтарин маҳсулотҳо дорад духтаро. Барои дарди сар, барои буғумҳо, грижа, барои астма, барои варикоз, барои ҳомиладоршавӣ, барои зебогитон духтаро. Хулас ҳамаи маҳсулотҳоро аз ин ширкат ёфта мешавад. Маҳсулотош боша бе химикатай духтаро. Баъд ягон ширкат ранги ин ширкат 43 сертификати халал надорад духтаро. Занҳое ки кор кардан мехоҳед, ба рақамҳои рӯи экран будан нависен. Хоҳарҷонмон ҳамаро хушрӯ кардан мефаҳмонатонанд. Баъд дар ин ширкат боша духтаро ҳар моҳ харид нестай. Шумо ҳар боре ки харид мекунед 5 падаркай тӯҳфа дода мешавад духтаро. Ба ин хоҳарҷонмон нависен, зиндагии худтонро тағйир диҳед духтаро. Ин айҷада боша духтаро, бинед бисквити ман пухтака хушрӯ падиём додагия, хушрӯ питат кадагиада. Аҳамият дода бошед, вақте ки ман дар лист рехтам камакак тинакак буда. Ина баъди пухтан натиҷаша бинед чӣ қадar хушрӯ шид. Баъди пухтан мемонем хунук мешава. Хушрӯ хунук шида ба мебурем шаю мегирем майда мекунем. Аку мешид ки блендер катия майда кунем, не ки бисёри баъд ами крошкуш хокаи бад мешавада, беҳад майда мешава. Барои ҳамон дасткатӣ нағзтарай. Ман дастам катӣ майда кардагим ҳамаша. Влоге ки охирон монда будам, бе музика мондагиём. Тарафдори ҳамун бе музика апаҷону хоҳарҷоно бисёри бад будиян. Инам хе дӯстони меҳрубон, хай ман кӯшиш мекунам ки влогои ман бе музика бироя. Мақсад мегӯян музика нағз набуда. Влогои пешумда чанд кас нависонда буд ки влогда мақсад музика намонен, гуноҳ буде гуфта. Хай ин ҳамаи влогома ман кӯшиш мекунам ки бе музика монам духтаро. Вақте ки влог бе музика биромад, не ки вайда апаҷону хоҳарҷоно бисёр меҳнат мера, бисёр гап задан дар кор. Хай меҳнатҳои марам шумо қадр кунед, мақсад видеои мара дастгирӣ кунед апаҷону хоҳарҷоно. Хай ай ман влог бировардан, пухтупазои беҳтарин бироварданаю ай шумо боша дастгирӣ дӯстони меҳрубон. Ман ҳам хе духтаре ҳастам ки апаҷону хоҳарҷоно намехоҳам ки ба як паша озор расонам. Бовар мекунед? Не ки марам мехоҳам ки ҳам хе дӯстони дошта бошам ки дили мара ягон вақт наранҷонанд дӯстони меҳрубон. Мақсад ин дунё ду рӯза як дамда мегузара умри одамизод. Барои креми трайфл боша дӯстони меҳрубон, ин айҷада крем шефдукат гирифтагиюму сахарни пудра гирифтагиюм. Дар коса шефдуката мерезем, камтар пена мекунам. Вақте ки миксеркати мезанем, камтар пенаки кард, баъд сахарни пудрае рехтагиюм ай болош. Миксеркати баллад задагиюмша. Иҷада боша то кремон тайёр шудана, клубника шуштагиюму баъд тоза кардагиюм шаю реза кардагиюм, кивиам реза кардагиюм, бананам боша реза кардагиюм тайёр карда мондум. Иҷада боша 2 намуд клубникай. Мақсад нимуш тару тозааю, нимша боша дар маразилник мондагӣ будум. Маразилник мондагиша барои дуруни трайфл истифода мебарем да.
Иҷа боша барои болои трайфлмон боша ду намуди шоколад гирифтагиём. Шоколади воздушния катин шоколадҳои шаҳре гирифтагиём. Камтарак шир андохта дар болои газ мондум, то трайфлое тайёр кардан боша, глазури болошам тайёр мешавад. Инам ҷа боша бинен тарзи тайёр кардани трайфла хушрӯ нишон додагиём. Аввал ҳам крошкҳои майда кардагия мерезем дар стакан. Баъд айболош боша крем мекунем. Бо камтари дига ҳам крошкҳо мерезему. Баъд ман худам ҷем тайёр кардагӣ будум. Агар духтаро дидагӣ бошед, дар навори идонаам нишон додагӣ будум. Олуча кати ҷем тайёр кардагиём. Баъд дар қабатош нимушта ай ҳамо ҷеми тайёр кардагим андохтагиёму. Нимушта шоколадни паста харидагиём, дар қабатҳо ай ҳамо андохтагиёму. Баъд мевагӣ андохтагиём. Бо крем кардагиём, бо айболош нимушта глазур кардагиём, нимуштаам крошкаяю айболош боша гул мондагиём. Ба ай ҳама қабати болош украшенишда боша клубнику киви кардагиём. Дина боша якта хоҳарҷон нависиян, ки домашне мороженое кунен апаҷон, мубине. Насиб хоҳарҷон, иншоаллоҳ. Ман кӯшиш мекунам, ки чӣ хоҳиш ки шумо дар комментария менависед, ман ҳамаша барои шумо пешкаш кунам. бовар кунед вақтҳои бекоримда ман бекор намешинам. Пухтупаз мекунам, ки барои шумо навор кунам. Мақсад шумо бинед, як чизаи худ кунед. Ин аҷада боша ҳамун глазури тайёр кардагиман мондум хунук шид. Баъд дар болои трайфло рехтам. Баъди дар холодильник мондан, инҷа клубникашам мондуму баъд дар холодильник мондум. Ҳам хел хушрӯ, сахтаки хушрӯ омадагия, ки беҳад трайфлои бамаза шудагия, дӯстони меҳрубон. Иҷада мешид духтаро, ки баъди глазура рехтан, баъд дар холодильник мемондум, шах ки мешид, баъд дар болош клубника мемондум. Иҷа вақтам камтар ки буд, бегаҳ шидеста буд. Мақсад ман ҳамаша хушрӯ тайёр кардаму дар холодильник мондум. Акнун ман чанд намуд трайфл тайёр мекунам. Мақсад ҳоли насиб бекор шавам, бо чанд намуди дигашам нишон медиҳам, баҳри шумо пешкаш мекунам, дӯстони меҳрубон. Иҷада ман дар ягон трайфлам қаваташда пропитка накардагиём. Ҳамун ҷеми тайёр кардагим боша, чӣ қадар мулоим кардагия трайфлое, чӣ қадар бомаза омадагия, дӯстони меҳрубон. Байна иҷада боша бо дуюм намудша тайёр кардам. Хай иям навор кардагиём. Ба сеюм намудша стаканакҳои майдада тайёр кардагиём. Ваям хай тамошо кунед. Баъд якта апаҷон комментария нависиян, ки фантазияд ин қадар хушрӯ, мақсад ай пеши худат ҳарчи вай мекунӣ мепазида. Ҳамин шавҳармам бовар кунед, ҳамин хештабуромонам мегӯянд, ки ай камтарак маҳсулот бону чӣ қадар чизои бомаза мепаза. Хай намедонам дастам ё бамазае. Занак мардум ба ҳунар боша, ягон вақт хор намешавад.
Инаҷа боша дуюм намуд трайфлмам тайёр кардум. Ай болош боша глазур рехтагиуму баъд клубник, киви, шарикчокати украшат кардагиумшона. Ина дӯстони меҳрубон дуюм намудаш тайёр шид. Ина бинед чӣ қадар хушрӯ омадагиай. Барои дастархон, барои ягон меҳмон омадан чӣ қадар хушрӯяда. Маззашам аҷоиб ба мазза омадагиай. Инаҷа боша сеюм намудшам ранги ҳамино кардум. Байништане ки кивиша бисёр тарак мондуму крем бисёр зиёдӣ кардагӣ буд. Ба сер кремшон кардум. Инаи сеюм намудшам хай тайёр кардагиюм. Баъди тайёр карданаш боша ба болошта боша бо клубник кардагиюму хай ишам тайёр шудагиай. Ина дӯстони меҳрубон сеюм намуд трайфлам тайёр шуд. Хайр дӯстони меҳрубон, навора дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасонам. Худо нигаҳбони мову шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Ҳар куҷое бошед, худо нигаҳбонтон бошад, дӯстони меҳрубони ман.